муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни чемпион Александр Волконовский ва довталаб Илия Топурия дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 21 январ дар турнири UFC 297 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. чемпиони UFC дар вазни 61 кг Шон Омели боварӣ дорад ки муҳориба зидди Тони Фергюсон барои Педи Пимблет ягон чиз намедиҳад. медонед, Педи ба ин муҳориба баромада Тониро шикаст дода метавонад ва Тони ҷангвари хуб аст, лекин айни замон ӯ 6 мағлубияти пайдарҳам дорад. барои ҳамин вақте ки Пимблет ғалаба ба даст меорад, ӯро ҳеҷ кас таъриф намекунад ки ӯ ҷангвари сахтро шикаст додааст. албатта ки Тони Фергюсон ҷангвари хеле хатарнок аст ва ин муҳориба барои Педи муҳорибаи вазнин мешавад ва ман 100% боварӣ дорам ки Тони Фергюсон ғолиб шуда метавонад. аммо ӯ ҳоло ҳам Тони Фергюсони пешина ҳаст ё не, ман намедонам, гуфтааст Омели. бале дӯстон, дар ҳақиқат агар ки Пимблет ғалаба ба даст орад, ҳама мегӯяд ки ӯ ҷангвареро шикаст дод ки 6 мағлубияти пайдарҳам дошт. барои ҳамин ин муҳориба барои Педи муҳорибаи хуб нест. аммо чӣ гуна ки мегӯянд ғалаба ин ғалаба аст ва фарқ надорад ки ин ғалабаро ту зидди кӣ ба даст овардӣ. аз ҳамин сабаб мо ба ҳар дуи ин ҷангвар барор хоҳонем. муҳорибаи онҳо рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296 ба нақша гирифта шудааст. чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев умедвор аст ки ташкилоти UFC ба ӯ имконият медиҳанд ки дар вазни нимёна барои камарбанд муҳориба гузаронад. ман намедонам ки UFC чӣ нақшаҳо доранд, аммо ман орзу дорам ки барои дуюм камарбанд муҳориба гузаронам. албатта ки ҳамаи қарорро ташкилот мебарорад ва касеро ки онҳо ба ман диҳанд, ман зидди ҳамон ҷангвар меҷангам. лекин ман сидқан боварӣ дорам ки ғолиби муҳорибаи Эдвардс ва Ковингтонро шикаст дода метавонам. ман медонам ки малакаҳои онҳо чӣ гуна аст ва малакаҳои ман чӣ гуна аст. ман гуфтанӣ нестам ки онҳоро ба осонӣ шикаст медиҳам. ин муҳорибаи вазнин ва конкурентӣ мешавад ки дар чунин муҳориба ҷисман ман майдатарам, аммо ман боварӣ дорам ки ҳар дуи онҳоро фавран шикаст дода метавонам. умедвор мешавам ки Ковингтон ғолиб мешавад, чунки ман намедонам ки Леон оиди муҳориба зидди ман чӣ фикр дорад. ӯ боре ҳам гуфтагӣ нест ки зидди ман муҳориба гузаронидан мехоҳад. ана Колби Ковингтон боша ин муҳорибаро мехоҳад. муҳорибаи мо зидди Ковингтон муҳорибаи беҳтарин мешавад, чунки ӯ гӯштингири хеле хуб аст. гӯштини амрикоӣ зидди гӯштини доғистонӣ. ба ғайр аз гӯштин Ковингтон боз тобоварии хеле хуб дорад. аммо ман фикр мекунам ки текдаунҳои ӯро ман мекунам ва ӯро дар стойка шикаст медиҳам, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, фикр мекунам ки агар Ислам Махачев Чарлз Оливейраро шикаст диҳад, пас шояд ки ташкилот ба ӯ чунин имкониятро диҳанд, чунки вақтҳои охир онҳо ба бисёри чемпионҳои худ имконият дода истодаанд ки ба дигар вазн баромада барои унвон муҳориба гузаронанд. топови ҷангори вазни 61 кг UFC Мераб Двалишвили чемпиони вазни худ Шон Омелиро танқид кард. ман ҳозир дар вазни худ рақами якам. ана Марлон Вера бошад дар ду муҳорибаи охирони худ як бохт ва як ғалаба дорад. умуман Марлон Вера киро шикаст додааст? ман Жозе Альдоро шикаст додагим. а Жозе Альдо боша Марлон Вераро шикаст додааст. Ислам Махачев пеш як маротиба шикаст хӯрда буд ва акнун ӯ чемпион аст ва Махачев дар шахсе ки шикаст хӯрда буд ӯро ба муҳориба даъват намекунад, барои оне ки ин кор ягон маъно надорад. дуруст, Омели ҳозир чемпион аст ва ӯ дар қуллаи баландӣ қарор дорад, аммо ба муҳориба шашум рақами рейтингро даъват карда истодааст, дар ҳоле ки чунин рақиб ба монанди ман аст. ман 9 ғалабаи пайдарҳам дорам ва ман 2 чемпиони пешинаи UFC-ро шикаст додагим. агар ки Омели рақиби ҳақиқӣ хоҳад, агар ки ӯ эҳтироми ҳақиқӣ хоҳад, пас ӯ бояд ки зидди ман муҳориба гузаронад, гуфтааст Двалишвили. ва дӯстон, бояд қайд кард ки айни замон маълум нест ки рақиби навбатии Шон Омели кӣ шуда метавонад.
дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.